Идомаи гуфторҳои радиои фарҳанг. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال 30، عجم زنده کردم بدین پارسی. Маҳфили адабӣ ба истиқболи ҷашни ҳазораи шоҳномаи безаволи Абулқосими Фирдавсӣ. Садри маҳфил Лоиқ Шералӣ. Шунавандагони гиромӣ ёд доранд, ки дар гуфтори пешин мо ба ҷое расидем, ки эрониён аз боридани барфи зиёд ба танг омаданд, то ба ҷое ки ҳама аспҳои ҷангиро кушта хӯрданд. Дар ин ҳангом гив ба сахтӣ аз дари Косаруд гузашт ва кӯҳи ҳезумро барафрӯхт. Оташ 3 ҳафта забона зад. Дар ҳафтаи чаҳорум сипоҳ гузаштан гирифт. Сипаҳбад бо лашкар ба Гиравгирд омад, ки ҷои нишасти Тажов буд. Хабар шуд, ки аз Эрон сипоҳ омад. Гурде назди чӯпони Афросиёб фиристод, ки номаш Кабуда буд. Кабуда назди Эрон сипоҳ омад, аспаш хуруш баровард. Баҳром аз ин ҳол огоҳ шуд ва яке тир букшоду Кабударо аз асп дарафканд ва пурсид, ки фиристодаи ӯ кӣ будааст. Кабуда гуфт, ки ӯро Тажоб фиристод. Рӯзи дигар Тажоб ба ҷанг бархост. Аз ҷониби Эрон сипоҳ гев барошуфт. Байни Тажов ва гев муноқишае даргирифт. Бежан ба гев гуфт, ки ин ҳама пархош чист? Ханҷаре бикаш ва дилу мағзашро бидар. Гев чунин кард ва 2 баҳра аз турониён кушта шуд. Тажов гурезон шуд, аммо Бежан як найза бар миёни ӯ зад ва тоҷашро рабуд. Тажов гурезон аз диш Испанӯи моҳрӯйро ҳамроҳ гирифт, аммо Бежан аз паси ӯ омад, Испанӯйро гирифт ва паси пушти хеш ҷой кард ва ба даргоҳи Тӯс омад. Тажов гирён назди Афросиёб омад ва хабар дод, ки Тӯс бо лашкари омада ҳама марзу бумро оташ зад. Афросиёб аз ин хабар ғамӣ шуд ва пиронро фармуд, ки мардони ҷангиро бихонад. Бормону Тажову Настиҳан бо 30,000 саворон ҷамъ омаданд ва мисли абри сиёҳ сӯи Эрон сипоҳ рафтанд. Эрониён ҳама маст, фақат гиву гударз бедор буданд. Гев силоҳи сиёвушро пӯшид, ҳамаро бедор кард, аммо дар размгоҳ яке бомб бархосту борони тир борид. Саҳар гев дар дашт ҳама эрониёнро кушта дид. Бар сари эрониён рӯзи бад омад ва инак дунболаи достонро бишнавед. Гӯяндагон Бозор Собир, Сорбон, Гулнисо Замонӣ ва Камина. Бозхондани Кайхусрав Тусро. Раванда бари шоҳ бурд огаҳӣ, ки тира шуд он рӯзгори беҳӣ. Чу шоҳи далер он суханҳо шунид, биҷӯшиду аз ғам дилаш бардавид. Зи кори бародар пур аз дард буд, бар он дард бар дарди лашкар фузуд. Забон кард гӯё ба нафрини Тӯс, шаби тира то гоҳи бонги хурӯс. Дабири хирадмандро пеш хонд, дил оганда будаш ҳама барфишонд. Яке нома бинвишт дил пур зи хашм, ба сӯги бародар пур аз оби чашм. Ба сӯи Фарибурзи Ковус шоҳ, яке назди пурмоягони сипоҳ. Сари нома буд аз нахуст офарин, бадон кофаридаш замону замин. Ба номи Худованди хуршеду моҳ, ки ӯ дод бар неку бад дастгоҳ. Вазӯй аст пирӯзию ҳам шикаст, ба неку ба бад зӯ бувад кому даст. Ҷаҳону макону замон офарид, пайи мӯру кӯҳи гарон офарид. Хирад дод ҷону тани зӯрманд, бузургию дайҳиму тахти баланд. Раҳоӣ наёбад сар аз банди ӯй, якеро бувад фарру авранди ӯй. Якеро дигар шӯрбахтӣ бувад, ниёзу ғаму дарду сахтӣ бувад. Зи рахшанда хуршед то тира хок, ҳама дод бинам зи яздони пок. Бишуд Тӯс бо Ковиёни дирафш, зи лашкар 40 марди зарринакафш. Ба Турон фиристодамаш бо сипоҳ, бародар шуд аз кин нахустин табоҳ. Ба Эрон чунон низ меҳтар мабод, бар он гуна солор лашкар мабод. Дареғ он бародар фуруди ҷавон, сари номдорону пушти гавон. Зи кори падар зору гирён будам, пур аз дард якчанд бирён будам. Кунун бар бародар бибояд гирист, надонам маро душману дӯст кист. Нашав гуфтам ӯро ба роҳи чарам, мазан бар калоту сипат кӯҳ дам, ки он ҷо фуруд асту бо модар аст, гави кайнажод асту кундовар аст. Надонад ки ин лашкар аз бун киянд, аз Эрон сипоҳанд ё худ чиянд. Бурун ояду дар насозад ҳаме, ба ҷанг андарун сар бубозад ҳаме. Дареғ он чунон гурди хусравнажод, ки Тӯси фурӯмоя додаш ба бод. Агар пеш аз ин ӯ сипаҳбад будаст, ба Ковус шоҳ ахтари бад будаст. Бар азм андарун низ хоб оядаш, чу бо май нишинад шитоб оядаш. Ҳунарҳо ҳама нест наздики ӯй, мабодо чунон ҷони торики ӯй. Чу нома бихонӣ ҳаман дар шитоб, зи дил дур кун хурду орому хоб. Сабук Тӯсро боз гардон ба ҷой, зи фармон магарду мазан ҳеҷ рой. Сипаҳдору солори зарринакафш, ту бошӣ бари Ковиёнӣ дирафш. Сарафроз Гӯдарз аз он анҷуман, Ба ҳар кор бошад туро ройзан. Макун ҳеҷ бар ҷанг ҷустан шитоб, зи май дур бош у мапаймой хоб. Ба тундӣ маҷӯй ҳеҷ разм аз нахуст, ҳаме бош то хаста гардад дуруст. Туро пешрав гев бошад ба ҷанг, ки бо фарру бурз асту чанги паланг. Фароз овар аз ҳар сӯе соз расм, мабодо ки ояд туро рои базм. Ниҳоданд барнома бар муҳри шоҳ, фиристодаро гуфт баркаш ба роҳ. Маясози рафтан шабу рӯз ҳеҷ, ба ҳар манзиле аспи дигар бисеҷ. Биёмад фиристодаи зин нишон, ба наздики он номвар паҳлавон. Ба назди Фарибурз шуд номдор, бидод он замон номаи Шаҳриёр. Фарибурз Тӯсу Ялонро бихонд, зи кори гузашта фаровон биронд. Ҳамон номвар геви Гӯдарзро, далерону гурдони он марзро. Чу бархонд он номаи Шаҳриёр, ҷаҳонро дарахти нав омад ба бор. Бузургону шерони Эронзамин ҳама шоҳро хонданд офарин. Сипаҳдор Тӯсон Каёни дирафш, або кӯсу пилону заррина кафш, ба дасти Фарибурз биспурду гуфт, ки омад сазоро сазовор ҷуфт. Ҳама сола бахти ту пирӯз бод, ҳама рӯзгори ту наврӯз бод. Бирафту бибурд он ки буд нӯзарӣ, саворони ҷанговару лашкарӣ. Ба раҳ бар накард ҳеҷ гуна диранг, ба наздики шоҳ омад аз дашти ҷанг. Заминро бибӯсид дар пеши шоҳ, накард ҳеҷ Хусрав баду дар нигоҳ. Ба дашном букшод лаб Шаҳриёр, бар он анҷуман Тӯсро кард хор. Ваз он пас баду гуфт ки баднишон, туро ном гум бод аз саркашон. Натарсӣ ҳаме аз ҷаҳондори пок, зи гурдон наёмад туро шарму бок. Каёни кулоҳу камар додамад, ба пайкори душман фиристодамад. Нагуфтам марав сӯи роҳи чарам, бирафтию доди дили ман ба ғам. Нахустин ба кини ман оростӣ, нажоди Сиёвахшро костӣ. Бародар сарафрози ҷангӣ фуруд, ки чун ӯ дигар дар замона набуд. Бикуштӣ касеро ки дар корзор, чу ту лашкаре хостӣ рӯзгор. Аз он пас ки рафтӣ бадон корзор, набудат ба ҷуз ромишу базм кор. Туро ҷойгаҳ нест дар шорсон, гиреҳ боядат банду беморсон. Туро пеши озодагон кор нест, куҷо мар туро рои ҳушёр нест. Нажоди Манучеҳру риши сафед туро дод бар зиндагонӣ умед. Вагарна бифармудаме то сарат, бадандеш кардӣ ҷудо аз барат. Бирав ҷовидон хона зиндони туст, ҳамон гавҳари бад нигаҳбони туст. Зи пешаш биронду бифармуд банд, ба банд аз дилаш бехи шодӣ биканд. Диранг хостани Фарибурз аз пирон дар ҷанг. Фарибурз бинҳод бар сар кулоҳ, ки ҳам паҳлавон буду ҳам пури шоҳ. Вазон пас бифармуд Рӯҳҳомро, ки пайдо кунад бо гӯҳар номро. Аз он кӯҳ наздики пирон шавад, фаровон бигӯяд, сухан бишнавад. Баду гуфт: рав пеши пирон хиром, яке хуб наздики ӯ бар паём. Бигӯяш, ки кирдори гардон сипеҳр ҳамеша чунин буд бо кину меҳр. Якеро барорад ба чархи баланд, якеро кунад хору зору нажанд. Касе кӯ балоҷӯи гурдон бувад, шабихун на оини мардон бувад. Шабихун наҷӯянд кундоварон, касе кӯ гирояд ба гурзи гарон. Ту гар бо диранги диранг оварем, варат рои ҷанг аст, ҷанг оварем. Яке моҳ бояд замони диранг, ки то хастагон боз ёбанду чанг. Зи пеши Фарибурз Рӯҳҳоми гурд бурун рафту пайғоми нома бибурд. Биёмад талоя, бидидаш бароҳ, бипурсидаш аз ном ваз ҷойгоҳ. Баду гуфт: Рӯҳҳоми ҷангӣ манам, ҳунарманду бедору сангӣ манам. Паёми Фарибурзи Ковус шоҳ ба пирон расонам бадин ҷойгоҳ. Зи пеши талоя савори чугард биёмад, суханҳо ҳама ёд кард, ки Рӯҳҳоми гӯдарз аз он размгоҳ биёмад бари паҳлавони сипоҳ. Бифармуд, то пеши ӯ оваранд, кушода дилу тозарӯ оваранд. Сароянда Рӯҳҳом шуд пеши ӯй, ба тарс аз ниҳонӣ бадандеши ӯй. Чу пирон варо дид, бинвохташ, бипурсиду бар тахт биншохташ. Баровард Рӯҳҳом роз аз нуҳуфт, паёми Фарибурз бо ӯ бигуфт. Чунин гуфт пирон ба Рӯҳҳоми гурд, ки ин корро хурд натвон шумурд. Шуморо буд ин пешдастӣ ба ҷанг, надидем бо тӯс ҷои диранг. Ба марз андар омад чу гурги сутург, ҳаме кушт бебок хурду бузург. Чӣ моя бикушту чӣ моя бибурд, бадуне ки ин марз яксон шумурд. Мукофоти он бад кунун ёфтанд, агар чанд ногоҳ биштофтанд. Кунун гар туи паҳлавони сипоҳ, чунон чун туро бояд аз ман бихоҳ. Гаридун ки як моҳ хоҳӣ диранг, зи лашкар саворе наёяд ба ҷанг. Вагар ҷанг ҷӯйӣ, манам ҷанг хоҳ, биёрою баркаш сафи размгоҳ. Чу як моҳ бар орзу бишмаред, ваз ин марзи Турон замин бигзаред. دوانید لشکر سوی مرز خویش، ببینید بیدار دل ارز خویش. وگرنه به جنگ اندر آییم تنگ، مخواهید از این پس زمانی درنگ. یکی خلعت آراست روحام را، چنان چون بود در خوری نام را. به نزدی فریبرز روحام گرد، بیاورد نامه چنان چون ببرد. فریبرز چون یافت یک مه درنگ، به هر سو بیازید چون شیر چنگ. سری بدرها را کشادند بند، ز هر سو کشان شد کمان و کمند. بگشتند و لشکر بیاراستند، ز هر چیز لخت بپیراستند. شکسته شدن ایرانیان به جنگ ترکان. چو آمد سر ماه و هنگام جنگ، ز پیمان نگشتند و از نام و ننگ. ز هر سو برآمد خروش سپاه، برفتند یکسر سوی رزمگاه. ز بس ناله بوق و کوس و درای، همی آسمان اندر آمد ز جای. هم از یال اسپان و دست و عنان، ز کوپال و تیغ و کمان و سنان. نبد پشه را روزگار گذر، ز بس تیغ و گرز و کمند و سپر. بیاراست پیران ویسه سپاه، شد از گرد گردان گردون سیاه. ابر میمنه بود رویین گرد، ابا نامداران با دست برد. بشد گرد لحاک بر میسره، که در جنگ او شیر بودی بره. به قلب سپه بود پیران به پای، چو هومان و نستیهن کین رای. فریبرز چون لشکر تور دید، فرود آمد از کوه و صف برکشید. تو گفتی جهان در دم اژدهاست، وگر آسمان با زمین گشت راست. سوی میمنه گیو گودرز بود، کجا موبد و مهتر مرز بود. سوی میسره اشکش تیز چنگ، که دریای خون راند هنگام جنگ. یلان با فریبرز کاووس شاه، درفش از پس پشت در قلبگاه. فریبرز با لشکر خویش گفت، که از ما هنرها شد اندر نهفت. یک امروز چون شیر جنگ آوریم، جهان بر بداندیش تنگ آوریم. کز این ننگ تا جاودان بر سپاه، بخندد همی گرز و رومی کلاه. دو لشکر به روی اندر آورد روی، همه کینه خواه و همه جنگجوی. یکی تیر باران بکردند سخت، چو باد خزان برجهد بر درخت. تو گفتی هوا پر کرگس شده است، زمین از پی پیل اطلس شده است. نبود هیچ پرنده را جایگاه، ز تیر و ز گرد خروشان سپاه. درخشیدن تیغ الماس گون، به کردار آتش به گرد اندرون. تو گفتی زمین روی زنگی شده است، ستاره دل مرد جنگی شده است. ز بس نیزه و گرز و شمشیر تیز، برآمد همی از جهان رستخیز. ز قلب سپه گیو شد پیش صف، خروشان و بر لب برآورده کف. ابا نامداران گودرزیان، کز ایشان بدی راه سود و زیان. وزان روی پیران بیامد به پیش، ابا ویژه گردان و خویشان خویش. یکایک برآویخت با گیو گرد، چنان کز جهان روشنایی ببرد. چو گودرز زان گونه آورد دید، رخ نامداران پر از گرد دید. یکی حمله برد از میان سپاه، بزد خویشتن تیز در قلبگاه. همی کوفتند این بر آن آن بر این، چو دریای خون شد همه دشت کین. به تیر و به نیزه برآویختند، همی ز آهن آتش فرو ریختند. ببد رزم گودرز و پیران درشت، چو 900 تن از تخم پیران بکشت. چو دیدند لهاک و فرشید ورد، کز آن لشکر گشن برخاست گرد. یکی حمله کردند بر سوی گیو، بر آن گرزداران و مردان نیو. ببارید تیر از کمان سران، بر آن نامداران جوشنوران. فکندند از آن پس به بازو کمان، به شمشیر بردند دست آن زمان. چنان شد که کس روی کشور ندید، ز بس کشتگان شد زمین ناپدید. یکی پشت بر دیگری برنگاشت، نبگذاشت آن پایگه را که داشت. چنین گفت هومان به فرشید ورد، که با قلبگه جست باید نبرد. فریبرز باید کز این قلبگاه، گریزان بپوید ز پشت سپاه. پس آسان بود جنگ با میمنه، به چنگ اندر آریم یک سر بنه. برفتند پس تا به قلب سپاه، به جنگ فریبرز کاووس شاه. چو گودرز زان گونه آورد دید، رخ نامداران پر از گرد دید. یکی حمله برد از میان سپاه، بزد خویشتن تیز در قلبگاه. همی کوفتند این بر آن آن بر این، چو دریای خون شد همه دشت کین. ز هومان گریزان بشد پهلوان، شکست اندر آمد به رزم گوان. بدادند گردن کشان جای خویش، ببردند گستاخ با رای خویش. یکایک به دشمن سپردند جای، ز گردان ایران نبد کس به پای. ندیدند بر جای کوس و درفش، ز پیکار شد دیده هاشان بنفش. دلیران به دشمن نمودند پشت، از آن کار باد اندر آمد به مشت. نگون گشت کوس و درفش و سنان، نبود هیچ پیدا رکیب از عنان. که دلشان ز یک باره برگشته بود، ز خون دشت و کوه اندر آغشته بود. چو دشمن ز هر سوی انبوه شد، فریبرز بر دامن کوه شد. برفتند از ایرانیان هر که زیست، بر آن زندگانی بباید گریست. همی بود بر جای گودرز و گیو، ز لشکر بسی نامداران نیو. ندید و یلان سپه را ندید، به کردار آتش دلش بردمید. عنان کرد پیچان به راه گریز، برآمد ز گودرزیان رستخیز. بدو گفت گیو ای سپهدار پیر، بسی دیده ای گرز و کوپال و تیر. اگر تو ز پیران بخواهی گریخت، بباید به سر بر مرا خاک بیخت. نماند کسی زنده اندر جهان، ز گردان و از کار دیده مهان. ز مردن مرا و تو را چاره نیست، درنگی تر از مرگ پتیاره نیست. چو پیش آمد این روزگار درشت، تو را روی بینند بهتر که پشت. نپیچم از این جایگه سر ز جنگ، نیاریم بر خاک کشواد ننگ. ز دانا تو نشنیدی این داستان، که برگوید از گفته باستان. که گر دو برادر نهد پشت پشت، تن کوه را خاک ماند به مشت. تو هستی و 70 جنگی پسر، ز دوده بسی پیل و شیران نر. به خنجر دل دشمنان بشکنیم، وگر کوه باشد ز بن برکنیم. چو گودرز بشنید گفتار گیو، بدید آن سر و ترگ خویشان نیو. پشیمان شد از دانش و رای خویش، بیفشرد بر جایگه پای خویش. گرازه برون آمد و گستهم، ابا برته و گرد زنگه به هم. بخوردند سوگندهای گران، که پیمان شکستن نبود اندر آن. کز این رزمگه بر نتابیم روی، گر از گرز خون اندر آید به جوی. همه یکسره پشت پشت آوریم، مگر نام رفته به مشت آوریم. پس آن جایگه پای بفشاردند، به رزم اندرون گرز بگزاردند. ز دشمن بسی نامور کشته شد، زمانه همی بر بدی گشته شد. به بیژن چنین گفت گودرز پیر، کز ایدر برو تیز با گرز و تیر. به سوی فریبرز برکش عنان، به پیش من آر اختری کاویان. وگر خود فریبرز با آن درفش، بیاید کند روی گیتی بنفش. چو بشنید بیژن برانگیخت اسپ، بیامد به کردار آذرگشسپ. به نزدی فریبرز و با او بگفت، که ایدر چی مانی همی در نهفت. اینان را چو گردان یکی برگرای، بر این کوه سر زین فزونتر مپای. وگر تو نیایی به من ده درفش، سواران و این تیغهای بنفش. چو بیژن سخن با فریبرز گفت، Накард ӯ хирад бо дили хеш ҷуфт. Яке бонг барзад ба Бежан, ки рав, ту дар кор тундӣ ву дар ҷанг нав. Маро шоҳ дод ин дурафшу сипоҳ, ҳамин паҳлавонӣ ву тахту кулоҳ. Дурафш аз дари Бежани гив нест, на андар ҷаҳон сар ба сар нев нест. Яке тиғ бигирифт Бижан Бунафш, бизад ногаҳон бар миёни дурафш. Баду нима кард ахтари Коваён, яке нима бигирифту рафт аз миён. Биомад, ки орад ба назди сипоҳ. Чу туркон бидиданд ахтар ба роҳ, яке шердил лашкари ҷангҷӯй ҳам аз сӯи Бижан ниҳоданд рӯй. Кашиданд кӯполу тиғи бунафш ба пайкори он Коваёнӣ дурафш. Чунин гуфт Ҳумон, ки он ахтар аст, ки нерӯи Эрон баду андар аст. Дурафши бунафш ар ба чанг оварем, ҷаҳон бар дили шоҳ танг оварем. Камон ро ба зеҳ кард Бижан чу гард, бар эшон яке тирборон бикард. Сипаҳ ро ба тир аз бараш дур кард, ҳаме гурги дарранда ро сур кард. Бигуфтанд бо гиву бо Густаҳам саворон, ки буданд бо ӯ ба ҳам, ки аз мо бирафтанд Турон сипоҳ, магар Бижан ахтар биёрад ба роҳ. Зи гурдони Эрон диловар сарон бирафтанд бо гурзҳои гарон. Бикуштанд аз эшон фаровон савор. Биомад дамон Бижани номдор ваз он ҷойгаҳ то ба назди сипоҳ гаронмоягон баргирифтанд роҳ. Ҳамӣ рафт Бижан чу шири жаён, ба даст андарун ахтари Коваён. Сипоҳ андар омад ба гирди дурафш, ҳаво шуд зи гарди саворон бунафш. Дигарбора аз ҷой бархостанд, бар он дашт разми нав оростанд. Ба пеши сипаҳ кушта шуд Рев низ, ки Ковус ро буд ҷони азиз. Яке тоҷвар шоҳу кеҳтар писар, ниёзи Фарибурзу ҷони падар. Сари тоҷвар андар омад ба хок, баси номвар ҷома карданд чок. Аз он пас хурӯшӣ баровард гив, ки эй номдорону гурдони нев, чу реве набуд андар ин размгоҳ ба пеши Фарибурзу Ковус шоҳ. Набиру писар пушти Ковуси пир табаҳ шуд бадин ҷойгаҳ хир хир. Фуруди Сиёвушу чун рев низ ба гетӣ шигифтӣ фузун зин чӣ чиз? Агар тоҷи он шаҳриёри ҷавон ба душман расад, шарм дорем аз он. Вагар ман биҷунбам аз ин размгоҳ, шикаст андар ояд ба Эрон сипоҳ. Набояд, ки он афсари шаҳриёр ба душман расад дар сафи корзор. Фазояд бар ин нангҳо нанг низ аз ин афсару куштани рев низ. Чунон буд, ки бишнид овози гив сипаҳбад сарафроз пирони нив. Ба навӣ баромад яке корзор зи лашкар бар он афсари номдор. Фаровон зи ҳар ду сипаҳ кушта шуд, сари бахти эрониён гашта шуд. Баровехт чун шер Баҳроми гурд, ба найза ба эшон яке ҳамла бурд. Ба нӯки синон тоҷ ро баргирифт, ду лашкар бадӯ монд андар шигифт. Аз он шод гаштанд Эрон сипоҳ, ки овард боз он навоин кулоҳ. Ҳамӣ ҳар замон разм шуд тезтар, напечид як тан аз он разм сар. Чунин ҳар замонӣ барошуфтанд, ҳамӣ бар сари якдигар кӯфтанд. Ҳамӣ буд аз ин гуна то тира гашт, ҳамӣ дида аз тирагӣ хира гашт. Зи Гӯдарзиён 8 тан зинда буд, бадон размгаҳ дигар афканда буд. Ҳам аз тухмаи Гив чун 25, ки буданд зебои диҳим ва ганҷ. Ҳам аз тухми Ковус 70 мард, саворон ва широни рӯзи набард. Ҷуз ин рив низ он гави тоҷдор, сазад гар набошад як андар шумор. Зи хешони пирон чу 900 савор, кам омад дар ин рӯз дар корзор. Чу 300 тан аз тухми Афросиёб, куҷо бахташон андар омад ба хоб. Ҳамон дашт пирон буд ва рӯзи ӯй, ҳамон ахтари гити афрӯзи ӯй. Набуд рӯзи пайкори эрониён, аз он разм ҷустан сар омад зиён. Аз овардгаҳ рӯй баргаштанд, чунон хастагон хор бигзоштанд. Бар он ҷойгаҳ бахт баргашта шуд, ки Густаҳмро борагӣ кушта шуд. Пиёда ҳамӣ рафт найза ба даст, або ҷавшану худ бар сони маст. Чу Бежан ба Густаҳм наздик шуд, шаб омад ҳамӣ, рӯз торик шуд. Бадӯ гуфт ҳин барнишин аз пасам, гиромитар аз ту набошад касам. Нишастанд ҳар ду бар он борагӣ, чу шуд рӯз тира ба як борагӣ. Ҳам аз сӯи он домани кӯҳсор, гурезон бирафтанд аз корзор. Саворони туркон ҳама шоддил, зи ранҷу зи ғам гашта озоддил, ба лашкаргаҳи хеш боз омаданд, гурозандаву размсоз омаданд. Зи гурдони Эрон баромад хуруш, ҳаме кар шуд аз нолаи зор гӯш. Або хешу пайванд ҳар як базор, бикарданд мӯя бар он кӯҳсор. Чунин аст кирдори ин чархи пир, ба ҳар чӯ бигардад бувад ногузир. Абар кас ба гардиш варо меҳр нест, ҳами душману дӯст наздаш якист. Чу зафроз шуд бахт сар бар нишеб, сазад гар бувад мардро зу наҳиб. Шумо маҳфили адабиро ба истиқболи ҷашни ҳазораи Шоҳномаи Абулқосими Фирдавсӣ шунидед.